Обҳо ба ҳам меоянд, қатраҳо дарё мешаванд, оҳанги ҳамдилӣ, ҳамбастагӣ мешукуфад. Дар туғёни дарёҳо мо мавҷи рақсонро, дунёи шӯру шавқро мебинем, меёбем. Об агар садпора гардад, боз бо ҳам ошност, мегӯяд. Дарёи равон, дарёи хурӯшони Вахш аз азал афсона гашта, дар забони хурду бузург бо саркашиаш, бо нозу итобаш, бо шитобу бебок равон гаштааст. Вахш номи таърихист. Аз авастою фарҳангҳои қадима ин номро дар меёбем. Маънои луғавии он мувофиқи нишондоди фарҳангҳо дар як маврид мафҳуми ибтидо, оғоз, аввалинро дошта бошад. Дар ҳолати дигар ба маънои фазоянда, боланда меояд. Дар сарчашмаҳо омада Вахш номи шаҳрест дар Бадахшону Хатлон. Вахш номи вилоятест аз Хатлон ва ваҳшӣ ҷомеаи мансуб ба дом. Дар қисмати ясноии Авеста калимаи Вахш ҳамчун ифодакунандаи мафҳуми муқаддас истифода шудааст. Мо дар 8 мафҳум номи дарёро мебинем. Вахш дарёи муқаддас аст. Вақте ки аз он заминҳо шодоб мегардад, вақте ки инсонҳо аз он ризқу рӯзиашонро меёбанд ва ташнагии хешро мешикананд. Аз ин рӯй Абурайҳони Берунӣ гуфта: Вахш номи фариштаи нигаҳбони дарёи Ҷайҳун аст. Дигар ин ки дар ҳамин кунҷҳо пули сангин, қалъаи Зол ва тахти Қубодобод ҷойгир аст. Олими нуқтасанҷ ва кишваршинос Алиқул Девонақулов бесабаб дар китобаш асрори номҳои кишвар наовардааст. Маҳз Вахш ҳамчун шаҳри бонуфузи асри миёнагии мӯътабар буда, ҳамчун маскани одамон қадр дошта, ҳамчун дарёи файзбор пояи бақоӣ доштааст. Масалан, дар яке аз осори қадимаамон Анису Толибин сатргир шудааст, ки Вахш ҳамчун дарёи паҳноварӣ машҳур буда, бо паҳноварии худ ларза ба андоми душманон андохтааст ва гуфтаанд: чашми худро пӯш, ва аз он дарёи Вахш гузарониданд. Дигар монеаи раҳи нохалафон шудани Вахш миёни ману лашкаргоҳ ду кӯҳ буду дарёи Вахш. Бузургии Вахшро магар касе беҳтар аз Ҷалолиддин Балхӣ ба забон оварда метавонад? Ақли ҷузвӣ ҳамчу барқ асту дурахш, гар дурахшӣ кай тавон шуд сӯи Вахш? Бубинед, ҳамин нуқта, ҳамин андешаи некбинонаи шоир Вахшро манбаи нуру зиё кард, дурахшон намуд кишвари моро, нерӯгоҳҳои барқие ки аз оби Вахш ба даст меоянд. Ин калима, ин дарёи саркашу ваҳшӣ дар замони соҳибистиқлолӣ боз тобеи инсонҳои хиратманду фарзона ва доно шуд. Нерӯгоҳи обии барқии Шаршара, Сарбанд, Норак, Бойғозӣ, Сангтуда 1, Сангтуда 2 ва нерӯгоҳи обии барқии машҳуру овозадор дар айни ҳол Роғон ҳам пой дар оби Вахш доранд. Занҷири дарё дар пои Роғон, оташ шавад об дар нои Роғон, гуфтаи шоир Бозор Собир аз ҳамин маънӣ аст. Вахш дарёи муқаддас буданаш аз ҳамин нуқта ҳам ҳаст, ки диёри хуршедии моро боз нурафшону гулистон мекунад. Ба хонаҳо, деҳаҳо, шаҳрҳо нур ато мекунад, моро ба олами рӯшноӣ мепайвандад. Оҳанги шодии хурсандиро дар шаъшаи нур хоҳем дарёфт, хоҳем пайдо кард. Шоири зиндаёд Мастон Шералӣ замоне гуфта буд: нағма дорад, шӯр дорад руди Вахш, торҳои ҷур дорад руду Вахш, барқ дорад барқи ҳар як мавҷи он хира созад қандили маҳтобро. Симҳои барқ тори сози ӯст, нағмаи он нағмаи овози ӯст. Қаҳрамони Вахш, марди шердил, мутриби навмашқу навпардози ӯст. Вахш аз синаи кӯҳ берун меояду ба сӯи дашту даман меравад ва макони он дили кӯҳу сангҳоро фарҳодвор шикофтанду нерӯгоҳи азиме чун Роғун сохтан на ба ҳар кишвар муяссар мегардад. Дар зери кӯҳ шаҳри нур, манбаи равшанӣ ва кохи ганҷ сохтан барои ояндаи халқи мо бузургтарин дастовард аст. Меҳр, дӯстӣ, ҳамдилӣ ин кохро бунёд мекунад. Садоқат, ишқ ба ёру диёр дар дили кӯҳҳо шаҳр бориз мекунад. Вахш, наҳр офтобӣ, ҷӯ офтобӣ, ҳар қатра оби ӯ офтобӣ. Мо офтобӣ, ӯ офтобӣ, ҳай офтобӣ, симои Роғун. Дар зери кӯҳ, дар тангноӣ, дар торикӣ шаҳри офтобӣ сохтан ин худ мӯъҷиза аст. Обу оташ ба ҳам печида, аз ҳам тавлид ёфта, ба кохи нур мубаддал шуда. Роғун макони нуру нерӯи бузург буданашро оянда боз хубтару бештар эҳсос хоҳем кард. Ин худ бахти баландест ва сарсабзии кишвари хуршедии мост. Ин нур, ин зулолӣ моро зи умқи ҷон аст. Ин чашмаҳои меҳан аз ҷони мо равон аст. Инҷо ҳазор чашма аз меҳру ишқ ҷорист. Инҷо сахову некӣ чун рӯдҳо равон аст. Гуфтани шоири дилогоҳ Камол Насрулло аз ҳамин нуқта аст. Шоири некбин нурро дар рушду нумӯи нерӯгоҳҳои барқии обӣ мебинад. Роғун кохи нур асту Тоҷикистон макони чашмаҳои рӯдҳо ва дарёҳои равон. Сарзамине ки дар обҳои тозаву дар кохи нуру зиё хешро дарёфтааст, ҳеҷ гоҳ аз рушду сарсабзӣ намемонад. Оби Роғун кай бувад гил, оби дилпарвар бувад. Қисмати кишвар бувад, обу гили кишвар бувад. Нур ақлу нур бахту нур хуш иқболи туст, нур боли туст, эй ҷон, асли истиқлоли туст. Замзама мекунад дар қасидаи Роғун шоири некгуфтор Низом Қосим, ки бесабаб нест. Кишваре дар олами нур, дар ҳалқаи суруд ва обу ободонист бо номи Тоҷикистон ҳамеша шукуфону пурнур бод кишвари офтобии мо. Обҳо ба ҳам меоянд, рӯд мешаванд, дарё мегарданд ва дарёи нур ба кишварҳои дигар ҷорӣ мегарданд. Мо дар оҳанги обҳо, нурҳо болидаву дилшод гашта мегӯем: ин ҳама обе ки рӯду наҳру ҷӯи тоҷиканд, чун ба ҳам оянд, баҳри обрӯи тоҷиканд. Мо дар оҳанги обҳо, нурҳо болидаву дилшод гашта мегӯем: ин ҳама обе ки рӯду наҳру ҷӯи тоҷиканд, чун ба ҳам оянд, баҳри обрӯи тоҷиканд.